Худованди бахшояндаи меҳрубон, имрӯз бо хости Худо, ба кӯмаки бародармон омадем ба ноҳияи Фархор, деҳаи Шурқил. Хостем, ки аз аҳволи ҳамин бародар бохабар шема, зиндагии ҳамин бародарро пешниҳоди шумо кунем. Шахсиятҳое, ки дастбахайр ҳастанд, аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем, барои беҳбуд бахшидани сатҳи зиндагии ҳамин бародари мо кӯмаку дастгирӣ кунем. Бародари мо айниҳол маъюб ҳастанд. Салом алейкум, ака. Ҳавола намиёне каша фала надорам. Омай се фарзанд дорам, хайр, дастгирӣ кунем, насиб кӯдакон бардора, дастгирӣ кунем, насиб боша. Кӯдаки касалӣ дорам, хайр, мисол инҷа як хонача мегӯ меҳмонӣ кунам, насиб боша. Амирам мисол бояд соз кунад, дастгирӣ кунем, хизмат кунем, савоб мешава. Бародаро комил ки блогери сахте, хайр, рӯчати дигам бикунем. Иншоалло, ҳамаш мешавад. Мисол ами одамои бақувват шуда, мисол баъд дастгирӣ кунем. Бардаини ҳола меояд, чиқаиста наметавониста, метарсам. Акай Аюбҷон, шумо мақсад маъюби модарзод буден ё дар зиндагӣ шидем? Не, дар зиндагӣ шидем. Чӣ, ягон беморӣ кашиди, ака, ягон чиза, мисол? Як нағалти задан заданам, айб кардам. Бародарои азиз, мардуми сарбаланди Тоҷикистон, шахсиятҳое, ки дастбахайрен, ҳами акара картаи хича мемонем, рақамҳои телефони акара мемонем. Хос аз барои розигии Аллоҳ ҳами акара дастгирӣ кунем. Ина авҳоли хонаи акара як ба навор бигӣ, мақсад ина эзмхонаша. Оли як дуруни хонашам буфур мегардем. Дурунои хонаша мисол ба навор мегирем. Биё, акай навор бардор. Ина эзмхонаи бародара бинем, ки як ба як мисол дар ҳиҷам мақсад ки чагдонша, ям малухона, ям мезунхона, мисол ин ҳами қадар ободӣ дорад. Агар ки шумо як дастгирӣ кунем, мисол мо ҳами якара як хоношам обод кунем, ягон ободиёшам мисол чиз кунем, як крышашам. Баъд, ака, рай таъминоти зиндагӣ дар куҷои шуморо ягон кас дастгирӣ мекунад, ягон пенсия, нафақа мегири, ака? Ақа, на пенсия мегирам, на он қадр дастгирӣ намекардам, фақат пенсия, тамом. Ки замистон омадеса, се кӯдак доштааст бародари мо. Мақсад хонаҳоро бинем, ки шиша надорад. Тамошо кунем, бародар. Мо ҳамира хос аз барои Аллоҳ омадем, як навор кунем. Шахсиятҳое, ки кӯмак мекунен, Аллоҳ баракатон та. Биё, ки як хона якара ба навор бидро, ака навор бардор. Як ба навор мегирем дуруни хонаи акара, мақсад бибинен шумо мисол, ки авҳоли акара дар чӣ вазъияте. Мақсад ина потолоки хонаша. Агар ки шахсиятҳое, ки хайркун ҳастен, 10 сумай, 5 сумай, хос аз барои Аллоҳ хайр кунен, беҳтарин иқдом мешавад. Ина иҷа банияи ака будааст. Хай, ира потолок гирифтан дар кор, штукатуркашам кандагиай. Бениҳоят вазъияти бародари мо баъдаи се гулаки майда доштааст. Ина тамошо кунен авҳоли дуруни хонаи бародара. Касе ки чӣ қадаре ки дасташ мераса, хос аз барои Аллоҳ, ира бибине, ки не, воқеан дилат месӯзад. Тамошо кунӣ хонаи акара. Агар шахсиятҳои хайрхоҳ бошанд, марҳамат, хос аз барои Худо як ёрдамаш кунен. Мардуми ноҳияи Фархор, алалхусус аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем, ки ҳамин бародари моро дастгирӣ кунен. Блогерое, ки аз ноҳияи Фархор ҳастен, биёен, ай авҳоли ака бохабар бошед. Ина коляскои акан, ина ҳолати хонаш. Ина иҷада бояд як хонаи дига дохтан дар курай, бетонакош рехтагӣ. Акай Аюбҷон, чӣ гуфтани ба соҳибкорои муваффақи Тоҷикистон, ки Насиб боша, кунем, ка кор пирамена ғалая, неми хона меҳмонхона надорем, неми хона меҳмонхона мекунем, боша карда калон, тамом. Як хонаи меҳмонхона кардан дар кора якадава, як хонаи калонтараки дига. Ина тамошо кунед, дарвозашам бибинед, ина забор. Воқеан сахте, бародарҷоно, дар ин шароите, ки ҳастем. Дар иҷа даво мехарен, ака? Об мехаридем, аквечаи тар мегирем, ҳамонам сумети. Сума. Амунам сум метим. Чанд кӯдак дошти, акаҷон? Се та, бародар. Се фарзанд дорӣ, а, акаҷон? Фарзанди майдакитамада гуфтӣ, беморай, чия, акаҷон? Касалеям саша охи саша фақат обаш ка сасум ёфта имам да зайсам. Дандам қайчи. Фаҳмо, ака. Хай, се фарзанд дора. Шахсиятое ки, мақсад, ки ягон майда шубҳа мекунен, биёем, бибинен. Ай пеш кӯдакошам, мақсад, гулаки майдаш касал будааст. Хос аз барои Худо биёем, бибинен, ягон кӯмаки дастгирӣ кунен акара. Иншолло, ба амри Худо, шахсиятҳои баору нанг ба номус бисёре дар Тоҷикистони мо, соҳибкоро. Биёен, ай авҳолиш бохабар шен. Рақамҳои акара ман мемонам, рақамҳои карташа мемонам, зангш бизанен, гап бизанен, ай авҳолиш бохабар бошем. Боқӣ тансиҳати хонаобод бошен. Тоҷикистон ба пеш! Иншолло, ки миям, бародаро ай авҳолат бохабар мешаванд. Таваккали ҳамат ба Худо.